салом ба ҳама, хушомадед ба канали Некатоб. Ман ба шумо якчанд навореро ҷамъоварӣ кардам, ки шуморо ҳайратзада мекунад. Барое ки соҳибони видео мегӯянд, ки ҳақиқатан ҳам ин видеоҳо пурасрор ҳастанд. Хоб, дар канали мо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. дар вақти коронавирус чӣ бояд кард? Дар хона нишаста гигиенаи шахсиро риоя кунем ва ҳамроҳи ширкати 1x дар бозиҳои виртуалӣ, яъне киберспорт бозӣ карда бурд кунем. Ба ссилкаи дар комментария закрепит карда шуда даромада регистратсия кунед. Дар вақти регистратсия промокоди Некаро истифода бурда 5000 рубл ба даст биёред. Регистратсия кунед, бонусро гирифта дар киберспорт ғолиб шавед. ду нафар дар тархона ба варзиш машғул буданд. Онҳо ҳатто гумон намекарданд, ки дар он ҷо онҳо танҳо набуданд. Дар навбати аввал зан намебинад, ки чӣ гуна як қисми олоти варзишӣ худ аз худ ҳаракат дорад ва вақте ки ӯ аз он ҷо мегурезад, ин занҷирак дарҳол ба ҷояш меафтад. Бисёриҳо гуфтанд, ки полтергейст буд ва ҳатто ҷинҳо гуфтанд. Аммо скептикҳо бар он боваранд, ки дар ин ручка ришта баста шуда буд ва ҳамин тариқ ин видеоро сохтанд. Аммо ҳақиқат дар чист ҳеҷ кас аниқ гуфта наметавонад. 4. Jay, get down. Just get down, get down. Автори ин навор мегӯяд, ки ба ӯ муяссар шудааст, ки ӯ як киштии кайҳонӣ бениҳоят калонеро, ки хело паст дар болои шаҳр парвоз мекард, наворгирӣ кардааст. Ин киштӣ ба ҷондорҳои зериобӣ монанд буд ва гӯё ки дар зери об шино дорад. Ва аз ҳамин сабаб ман ба ин видео ҳеҷ бовар надорам. Хуб, шумо чӣ? Дар комментария нависед. Ва боз агар ин ҳақиқат медошт, ӯро аниқ дар хабарҳо нишон медоданд. Дар Шветсия як ҳолати аномалиро навор карданд, ки духтаре, ки ин наворро гирифтааст, ӯ раду барқро интизор буд, ки ногаҳон ин ҳодисаи ғайримуқаррариро шоҳид мешавад. Рости гап, ин гуна ҳодисаро ман бори аввал мебинам. Шумо чӣ? Аз ҷиҳати физикӣ ин чӣ гуна метавонад ба вуқӯъ пайвандад, ман намефаҳмам. дар навори навбатӣ мо ҳодисаеро шоҳид мешавем, ки пас аз гузашти мошин гӯё ки аз зери роҳ чӣ махлуқи сиёҳе мебарояд ва боз дубора сарашро дохили замин мекунад. Рости гап, агар ин ҳодисаро 15 сол пеш медидем, бе ягон шаку шубҳа шояд бовар мекардем. Аммо дар ин давру замон видео кардани ин гуна навор ягон мушкилиро эҷод намекунад. Аммо ба ҳар ҳол дар ҳар кор шуданаш мумкин аст. Ки медонад, шояд рост бошад. рӯйдодҳое, ки дар ин навор шумо мебинед, шояд ки баъзеатон сахт тарсед. Бале, то ин дараҷа нофаҳмост ин кадрҳо. Хуб, ду ҷавон дӯсташонро наҷотдиҳӣ омадаанд. ба хона онҳо даромада натавонистанд, аммо вақте ки дӯсташонро диданд, ӯ ба ҷавонон чизе нагуфт. гӯё ки дӯсташон зери таъсири гипноз буд. каме баъд дар наздашон як махлуқи аҷибе пайдо шуд ва яке аз онҳо дарҳол аз ҷои ҳодиса ғайб зад ва дигараш бошад дар ҷояш шах шуда чӣ карданашро надонист. Ин махлуқ ё актёри хуб буд, ё дар ҳақиқат ҳам чизи дигаре. видеои навбатӣ шояд исбот кунад, ки русалкаҳо, яъне одаммоҳиҳо вуҷуд доранд ва ин видеоро дар Каспийски море гирифтаанд. Ба гуфтаи наворгиранда, ӯ ҳис кардааст, ки чизе аз болояш шино дорад ва вақте ки сарашро бардошт, танҳо думашро дид. розӣ бошед, ки ин на он қадар ҳам ба моҳӣ монанд аст. ва агар ин видео ҳақиқат дошта бошад, пас мо шоҳиди вуҷуд доштани русалкаҳо шудем. рӯйдодҳои навори навбатӣ дар як бинои партофташудаи кӯҳна гирифта шудааст. Як гурӯҳ ҷавонон ба ин ҷо нисфи шаб меоянд ба мақсади ягон чизи ғайриоддиро дидан ва навор кардан барои канали худ дар YouTube.
ва ин ба онҳо муяссар мегардад ва онҳо ҳодисаи тамоман тарснокеро навор карданд ки худашон ҳатто интизор набуданд. Як бори дигар диққат кунед, шахсе зери ниқоб ба онҳо бо як суръати баланд наздик шуд ки дидан баробар хунашон ях кард. Инро аз додувояшон фаҳмидан мумкин аст. Ин махлуқ соҳиби қувваи ғайриоддӣ буд ва танҳо онҳоро тарсонд ки ин маконро тарк кунанд, вагарна ӯ бо ин суръати баланд ҳар кореро ки мехост метавонист анҷом диҳад, аммо накард. Аз ҳамин сабаб бисёриҳо ба ҳақиқат доштани навор шубҳа карданд. Шумо ба ин навор бовар доред ё ин ки не? ин аҷибтарин видеоест ки мо мебинем. Нест ягон калимаи дигаре ки ман ба шумо бифаҳмонам видеоеро ки ҳозир шумо хоҳед дид. Автори ин навор сахт ҳайрон шуда буд ва намедонист ки чӣ гап шуда истодааст. Дар ҳаво чизе ҳаракат дорад ки гӯё зинда бошад. Вақте ки наворро диданд, тамошобинон ҳар гуна шарҳ доданд. Баъзеҳо гуфтанд ки ин ҳамон дракони хитоист ва ба монанди ҳамин ҳар гуна афсонаҳоро, аммо ҳақиқатро ҳамин хел ҳеҷ кас гуфта натавонист. Аз ҳамин сабаб моро мебояд ки фақат тахмин кунем. дар ҳавои боронӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шоҳидон дар осмон як махлуқи беҳад калонро наворгирӣ кардаанд ки то куҷо маълум буданашро фаҳмидан мумкин нест. Яъне ин чӣ гуна махлуқ аст ки ҳамагӣ се по дорад ба монанди штативи камераи наворбардорӣ, ё ин ки ягон киштии кайҳонист ки аз осмон фурӯ омада бошад ва ё ягон киштии ҳарбии амрикоӣ ки дар ҳолати таҳқиқотӣ қарор дошт. Хуб, ҳар хеле ки набошад, фикрҳоятонро дар комментария нависед. дар ин навори навбатӣ як гурӯҳ велосипедронҳо дар пайи кофткоби маконҳои хатарнок ба кӯҳ мебароянд ва бо ҷойҳое ки одамон метарсанд пиёда гардан, онҳо бо велосипед мегарданд ва ногаҳон аз пеши яке аз онҳо ҳайвони сиёҳи кӯҳие мебарояд ва ба ӯ муяссар мегардад ки бе ягон зарар раҳо ёбад, вагарна аз ин навор дида мешавад ки ин ҳайвон он қадар ҳам аз дидори онҳо шод набуд. дӯстони азиз, мебахшед камакак вақтона мегирем. Агар хоҳед ки ҳамхали видеороликҳои страшнияро бисёртар тамошо кунед, маромад ба канали Азам блог дар омада подписатсия кунед. ин ҳамхали видеои страшни дорад, чӣ хеле ки дидестед. ссилкаша дар ҳамин описания мемонад. Инак мегузарем ба навори навбатӣ. Дар ин навор дида мешавад ки дар рӯзи равшан як гуманоиди одамсифат дар боми қасри сафед дар Вашингтон роҳ гашта истодааст. бисёриҳо мегӯянд ки ин аслан мумкин аст ки ҳақиқат дошта бошад, аммо ман 99% боварӣ дорам ки видео сохта шудааст, чунки ин махлуқ аз қасри сафед ҳам дида калонтар метобад. агар хонаи шумо дар наздикиҳои ҷангал бошад, шумо бояд донед ки дар он ҷойҳо метавонад ҳар гуна махлуқҳои аҷибе зиндагӣ кунад. Масалан, ин нафаре ки дар наздикии ҷангал зиндагӣ мекард, навор кардааст ки чӣ гуна аз дохили ҷангал як махлуқи сафед мебарояд ки дорои 4 пост. Агар шумо фикр кунед ки ин гург аст, пас гӯш кунед ки ӯ чӣ садо дорад. He's coming! He's coming! Let's run! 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 He's coming! шояд ин ягон намуди махлуқи номуайян бошад ки мо то ҳол намедонем. Агар касе аз шумо донад, марҳамат нависед. дар ин навор дида мешавад ки дар он падару писар телевизор тамошо доранд. Баъдан падар дар утоқи дигари хона чизе мешунавад ва тафтиш меравад. дар байни хона як сони сафедро мебинад ки рост истодааст. чароғ бошад худ аз худ ҳаракат дошт ва баъдан ин рух дод. ин силуэти аҷиб гӯё ки бухор шуд. баъзеҳо бар он боваранд ки ин ҷин буд, чунки швабер ва чароғ худ аз худ ҳаракат мекарданд. аз ин навор фаҳмида мешавад ки ин рӯйдоди ғайримуқаррарӣ бо онҳо бори якум нест ки рух медиҳад, чунки ӯ аз ин кор тамоман натарсид, гӯё ки ягон ҳодисаи оддӣ бошад. дар ин бора шаҳрдода гуфтаанд ки ӯ қасдан хомӯш истод то ин ки писарашро натарсонад. шумо дар ҷои ӯ мебудед, метарсидед?